ассалому алайкум бародаро ва хоҳарои азиз. Ҳама каса созаи хубаен, саломатиётон хубай, настеренотон созай. Хушомадем ба канали Саудутиҷӣ. дар имрӯза навор заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. нархҳошон арзон. боварӣ дорам ки ҳамин замин, хона, квартир нархҳош шумо да 100% маъқул мешавад. видеоро то охирша тамошо кунен ва барои дастгирии мо битонен як дона лайки бепла биҷиқем, бо мо хеле хирсанд мешем. агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, инами рақамҳода танҳо дар WhatsApp ба мо равон кунед. мо барои харидорора як рекламаи хушрӯякаш мекунем. рафтем. дӯстони азиз, навора сар кардем. бо диққат рӯи экранатона нигоҳ кунед ки вақти мо гап мезанем шумо бифаҳмед ки чӣ гуфтесем. бисёр хоҳиш карда будем ки аз ноҳияи Данғара замини арзонтар мон дар видеои пешна гуфта будем. ба ҳамин хотир бардорои як замини арзон нарша гӯш кунем, бовар кунем, роҳат мекунем. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара. 7 сотиқ заминай, раҳи ғирҷовак дабдай, ай мактаби 48 болотар гуфтагиай. ягон мошини созам боша, алишам мекунам. бардоро ин ягон мошин дошта бошен, метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. 7 сотиқ замин дар ноҳияи Данғара, алишиам астай, фурӯшиам, нархиш 30,000 сомон. чӣ хеле нархиш тенҷа. ина номрои телефонаш занг бизанед. бардоро ва хоҳарои азиз, эълона давом метем. дастгирия фаромӯш накунед. дастгири шумо ҳам як дона лайки бепила монданай. як замини фурӯши дига қарор дорад дар ноҳияи Восе. 8 сотиқ заминай, анастрои материалош як хелеш буде. бардоро чӣ хеле десем, фундаментиш рехтагиай. соҳиби замин гуфтагиай ки замини фурӯшӣ қарор дорад дар райони Восе, ҷамоати худоё Раҷабов, қишлоқи Пушини Поён. 8 сотиқ замин, гирдаш фундамент рехтагиай, ову свет дора, мактаб, масҷид дар наздикишай. ҳуҷҷатош 100%. касе харидор боша, бо гап мезанем. чӣ хеле гуфтам, дар ноҳияи Восе 8 сотиқ замин, нархиш 30,000 сомонӣ. бардоро роҳат кунен ай нархҳо. лайкҳоро фаромӯш накунен. ина номрои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. касе тамошо кардеса, бига ки ҳо ака тамошо кардесам. бардоро аввал заминҳои фурӯширо гап мезанем, ба хонаҳои заминира, ба квартираҳои фурӯшӣ мешавад. марҳамат, бо диққат то охирша тамошо кунен. хаяк ягон хонаи заминаю квартира мехарем. бисёри бардорои ғариб мон гуфта буданд ки аз шаҳри Кӯлоб ягон замини арзон бумон. ба ҳамин хотир бардорои як замини фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 5 сотиқ заминай, дар райони Умари Хаём будай. ҳама шароитош ҳастай, ҳамсоё зиндагӣ доранд. бардоро мумкин ову свет ҳам дошта боша. нархиш 17,000 сомонӣ. 5 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб, райони Умари Хаём, 17,000 сомон. бо як бор дига такрор кунам ки бардоро бифаҳманд. на номрои телефонаш занг бизанед. бардоро ва хоҳарои азиз, эълона давом метем. бисёри вақт тамошо мекунен, бисёритоне ки лайкҳоро намеҷиқен. ай чӣ сабаб боша, хай намедонам. бардоро битонен лайкҳоро биҷиқем, бо мо хеле хирсанд мешем. як рӯз пас, ду рӯз пас барои шуморо навор мекунем. як замини фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ гуфтагия. 7 сотиқ замин. соҳиби замин гуфтагия ки замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи парки Айнӣ. 6 сотиқ замин, дорои 4 хонаи веремиянка дора гуфтагия. бардоро ошхона ҳам доштаи сотиқи замин гуфтагия. бардоро телефон барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. хоб 7 сотиқ замина нарша 34,000 сомонӣ гуфтесай. бардоро не ки намедонем ё 34,000 сомон 7 сотиқа гуфтесай ё 1 сотиқа гуфтесай. ба ҳамин хотир номрои телефонаш ҳастай. касе харидори аниқ боша, метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. ҳамаи маълумота мефаҳмонад шумода. дӯстони азиз, касе тамошо кардесай, заминҳои фурӯшӣ тамом шид. мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар 8 сотиқ замин, 4 дар хона кардагӣ тайёрай, ремонтам доштай. соҳиби хона гуфтагиай ки хона дар Данғара қарор дорад, 4 ҳуҷрагат дорад, ҳамом ва ҳоҷатхона дар дуруни хонай ва як мағозаи дига ҳам доштай. харидори аниқ боша, занг бизана, бо савдо ҳам мекунем. не ки илтимос, бародаро ва хоҳарои азиз, илтимос кардагиай ки беҳуда занг назанен. срочнияй. чӣ хеле гуфтам, бардоро дар ноҳияи Данғара, 8 сотиқ замин, хонаи беҳтаринай, нархиш 140,000 сомонӣ. бо магазин ҳам доштай, вана туалетиш дар дарини хона будай. беҳтарин хонае, бовар кунед, суме доштам, ҳозир мехаридамаш. ина номрои телефонаш занг бизанед. бардоро ва хоҳарои азиз, эълона давом метем. мо камкам шӯхӣ мекунем. бардоро агар настрено соз боша, камкам шӯхӣ мекунем. агар настрено набоша, шӯхӣ намекунем. ба ҳамин хотир ягон чӣ фикр накунен, устуш ҳамаш туғрияй. як эълони дига, бардоро ана хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳтаҷаи. бардоро 4 дар хона, 7 сотиқ замин, ремонт кардагиай. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ воқеъ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Фурқат. касе мисол аз Ёвон фаҳмид ки ман кадом территорияро гуфтисам. хулоса бардоаҷоно 7 сотиқ замин, 4 дар хона, деҳтаҷа, нархиш 195,000 сомон. алишам мешава, арзонам мешидай. ина номрои телефонаш
я занг бизанен, ҳамаша мефаҳмонад чӣ гапай. бардоро ва хоҳарои азиз, як чи дигарро да ёдтон биёрам ки анавози хонаҳои фурӯширо гап мезанем, бо квартираҳои фурӯширо ҳам ҳастай. Нархҳои ӯворо ҳам зурай, бовар кунед, шумода маъқул мешава, боварӣ дорам. бисёри бардоро хоҳиш мекунанд ки аз тарафҳои шаҳри Хуҷанд ё шаҳри Исфара бимонед, мисол ай тарафҳо ҳам ба ҳамин хотир бардоро ай тарафҳо ҳам бимонанд ки ҳам бардоро хафа нашаванд, бо нагӯянд ки фақат ҳамин тарафҳои мисол ноҳияи Данғара ё шаҳри Кӯлоб ҳамин тарафҳо мемонӣ. гӯш кунед бародарҷоно, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара 6 сотиқ замин 4 дар хона як этаҷае ремонт дорад. срочни фурӯхтан дар кораи шаҳраки Шӯроб. бародарҷоно, шаҳраки Шӯроб срочни пулш дар корай. хоб, нархиш 6000 сомонӣ. 6 сотиқ замин 4 дар хона, нархиш бори дигар такрор кунам, 6000 сомонӣ. ина номрои телефонаш, занг бизанед. бардоро ва хоҳарои азиз, эълона давом метем, мегзарем ба 8-ум эълони имрӯза. ана лайкора биҷиқен. оля хелиш мега ки лайко гуфтем безор кардем неки. бахш бардоро. хоб, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб 12 сотиқ замин, як дар хона кардагӣ тайёрай. соҳиби хона гуфтагия ки хона коробкай. ҳавлии фурӯшӣ ана барак кардагияй 12 сотиқ замин. хоб, як дар хона, аловхона, ҳезмхона, баня дорад. санги калон, санги майда, қим ва шебенам доштае. бардоро харидори аниқ боша, боз занг бизана, арзонам мешава. чӣ хеле гуфтам бардоро, дар шаҳри Кӯлоб 12 сотиқ замин, як хонаи барак, нархиш 80000 сомонӣ. 80000 сомонӣ. ина номрои телефонаш, занг бизанед. бардоро ва хоҳарои азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. битонен ҳамин видеои моро дар имо ва дар дигар сайтҳоятон падилитса кунем, бо зури бад мешава шерои нар. гӯш кунем бардоро, квартираи фурӯшӣ омад, бо диққат нигоҳ кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 36 квадратни метр, райони Шӯроб. соҳиби хона гуфтагия ки духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, домои навай Шӯроб медрой зиндагӣ мекунӣ. вана туалетиш ҷудоай, отдельния, яъне дута балкон дора, ана тапчанам, верандам доштае. чӣ хеле гуфтам бардоро, қарор дорад дар шаҳри Исфара. духонага квартира дар 3 этаж қарор доштае, нархиш 47000 сомонӣ. 47000 сомонӣ. бовар накунӣ, агар ина номрои телефонаш занг биза, ҳамаша мефаҳмонад чӣ гапай. бардоро ва хоҳарои азиз, аз киҷое ки замин, хона ё квартира намондесам, дар комментария бинависед. ман насиб иншоалло агар арзонтарша ёфтам, барои шуморо рекламаи хубаш мекунам. хоб, як квартираи фурӯшӣ дига қарор дорад дар шаҳри Истиқлол. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 35 квадратни метрай. домои пешинай хона ремонт дорад гуфтагия. бардоро, духонага квартира 4 этаж дай, ҳама состояниш хуб бидай, ремонтам дора, абоям доштае. бардоро, балконам доштае, ҳама чӣ доштае. хулоса дар шаҳри Истиқлол, нархиш 65000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзонда, ба маза. 65000 сомон, духонага 4 этаж. ина номрои телефонаш, касе мисол сум дора, бардоро квартираро бихарен, ҳеҷ вақт пушаймон намешен. ягон квартираш мепарто ё медрои худат зиндагӣ мекунӣ, беҳтаринай, бовар кунед. ина номрои телефонаш, занг бизанед. бардоро ва хоҳарои азиз, эълона давом метем. бисёри вақт дар комментария менависем ки мо да квартираи арзон аз шаҳри Душанбе биёв. мисол миёвӣ 150-200 мо чӣ кор мекунем? ора мегӯй ба ҳамин хотир бардоро, ина як квартираи арзон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархиш арзонай. як хонага квартира дар 20 этаж қарор дорад, 59 квадратни метр, райони Зарафшон. дом новостройкай, хона без ремонт, коробка гуфтагиай. соҳиби ҳамин квартира гуфтагиай ки срочни фурӯхтан дар кор. як хонага квартира дар 20 этаж қарор дошта, 59 квадратни метр. дом бародаро 20 этажай, ҳамин хонае гуфтесам дар 20 этажай. дом уже бучидагиай, хай мумкинам я ремонтш мондагиай, камта ремонтш мекунан. мисол ана медрои зиндагӣ мекунӣ, созай ҷош Зарафшон да будай, нархиш 95000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзон да, бо арзонам мекадай. як хонага 95000 сомон. ина номрои телефонаш, занг бизанед, сразу бихарен хонара. дӯстони азиз, заминои фурӯширо гап задем, хонаҳои заминиро гап задем, квартираҳои фурӯширо эълонша давом метем. бо як квартираи фурӯшӣ дига қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 38 квадратни метр будай. домои пешинаи хона ремонт дора. соҳиби хона гуфтагиай ки хона наздики химзавод да будай. духонага як кухни овсветиш ҳастай. хоб, ба хонаи заминӣ боша, времянка боша, алиш мекунам, тарафи ҳамин химзавод ба ҳамин худаш да боша гуфтагиай. завод наздик боша гуфтагиай да бардоро. касе харидор боша, занг бизанед, мисол
ана маслиҳат мекунем да хулоса гуфтагӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар хонага квартира 3 этаж дабда нархиш 100,000 сомонӣ 100,000 сомон бардро ё ана замини дошта бошен времянка хона дошта боша алишам мешава ина номрои телефонаш занг бизанен ҳамаша мефаҳмона. бардоро ва хоҳарои азиз қартиқома дар гирифаи ман ташкинира бовар кунед. шӯхӣ мекунам бардоро касе то охири видеоро тамошо кард дар комментария рақами 1 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима бо диққат тамошо карден. зинда бошен ва агар видеои мо маъқул шуда боша бардорҷоно ҳамуя дона лайки бепала бичхена ҳами видеои моро дар имо дар дигар сайтҳоятон падилитса кунен бо мо хеле хирсанд мешем. як рӯз пас ду рӯз пас насиб боша агар нам барем зинда бошем барои шуморо наворои хуб мекунем. зинда бошем бардоро агар настерено камтар хеле настерено зур боша кам шӯхӣ мекунам гап мезанам. карочи настерено набоша шӯхӣ намекунам ба ҳамин хотир ягон чи фикр накунен ҳамаш 100% иншоалло ки ништияк мешава пас наворои хуб мекунам. хай бардорҷоно то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. аз ҷое ки замин хона ё квартира намондам дар комментария бинависен насиб иншоалло агар арзонтар ёфтам барои шуморо рекламаи хубаш мекунам. худо нигаҳбонтон боша бардоро дастгирия фаромӯш накунед. хай